خب درود و احترامات برادرای عزیز، هموطنای به نهایت گرامی و حال قدر. امیدوارم که یکایک شما خوب، صحت، سلامت و سربلند هم باشید. فکر کنم که همین دوست کانال هوی کردم. خلاص ما میخواهیم کم شبهه هایی که در مرگ رئیس جمهوری ایران داریم و در این مسئله کمی بگیم که فکر و نظر خودمون بگیم. راستی دیگر وقت هم نشید است بگیم تماشا کنیم، اما در همین تیک تاک وقتی یک لیستوات کردیم بعضی چیزها که از پیشمون برآمد، بعضی همون گپ ها همون در نگاه کرده بگیم که یک خواستیم فکر نظر بگیم و همون ورتالیاتی که چپه میشه و همون حالت دیدم موندم و نمیدونم تا کجا چیز اساس داره. و دیگری در همون بورایی که 2 روز نیافتن و ورتالیات ها، یعنی که همون چرخبالی که پرزیدنت ایران بگیم سفر کرده بود، یعنی برگشته است به طرف همون چیش خونش جای کار و او 2 روز پیدا نشید همون چرخبال. در همین مسئله میخواستم همون کمتر وعلیکم سلام در همین مسئله میخواستم کمی فکر نظر خدمت بگم، برای که همچون یک انسانی که دیگر 10 سال زیاد میشود تحلیل های سیاسی میکنیم و بیشتر همون مسئله های سیاسی را که بگیم پیگیری میکنیم و در سیاست هم هستیم، برای همون بسیار شبهه آور چیزهایی که در اینجا دیده میشود در همین حالت بگیم که همون مرگی رئیس جمهوری ایران، بسیار چیزهایی بگیم که شبهه آور دیده میشود. اولین چیزی شبهه آوره که یعنی در اون 3 چرخبال بود و 2 تاش سلامت رفت، یکیش بگیم سقوط کرد در هوا. البته اینجا دیگر صدها بگیم که ورسیه ها هست، اما اولین ورسیه‌ای که بگیم که هوا خیلی ناگوار بود که چرخبال سقوط کرد. خب این چیز وجه بگیم که از لیستی شبهه خط زده می شود، از بس که هوا ناگوار نبود. هوا ناگوار می بود سقوط ورتالیات رفته در یگان کوه می زد، یعنی که پایان نمی خنبید، از هوا ایستاده پایان نمی خنبید. اگر گرچند هوا ناگوار باشه ورتالیات کج پرواز میکرد، راست پرواز میکرد، کلید پرواز میکرد، خلاص میرفت و همون بگیم که جای یگان کوه دا میزد. ما میگفتیم که خیلی هوا ناگوار بود و چرخبال همون رشاتی بگیم همون لوکاسیاش رشاتا گرفته نتونست، همون چین میکردگی همون بلندی و پستی را رادارش که چین میکنه دادم است در تبلیت سعی بگیم همون چیز. این ورتالیات فکر نکنم که ورتالیات دست خطی ساختگی بود. البته که ورتالیات یعنی وقتی پرزیدنت پرواز میکنه باید با تمام تجهیزات بگیم که آماده گشتگی باشه، یعنی تیمبولی خودی ایران یکی از دولت‌های بود که
дар бозии сиёсӣ бигем ки хеле як нуфузи худа дошт ва президенти бояд ҳатман бигем ки бениҳоят чӣ мешид, бояд бехатари президенти ба назар гирифта мешид дар вертолёте ки президент сафар мекунад. Вертолёт аз ҳаво мехаба, яъне ин танҳо агар бигем ки вертолёт вайрон шид гуфтаги тақдирда, ина дигар дар ҳаволаша дар экспертҳои бигем ки худи Эрон мемонем ва бигем ки дар экспертҳои ҷаҳон мемонем ки ин вертолёт то куҷо вайрон шид дар ҳаво. Яъне пеш аз парвози раис ҷумҳур чӣ тафтишотҳо кардани киҳо тафтишот кардани чархбола ки то ки раис ҷумҳур парвоз кунад. хеле гуфтам ки яъне ҳаво ногувор буд. Ин чиз ҳаво дида мешавад ки бисёр ҳаво як ҳавои гувор аст, яъне диди хуб дора ҳаво, ягон мушкилӣ надорад. Агар ки ҳаво ногувор ҳам мебуд, вертолёт дар ягон кӯҳ рафта мезад, яъне ки намеғалтид, яъне рафта мезад дар ягон ҷо. мо мегуфтем ки ой вертолёт ҳаво ногувор буд, вертолёт мисол аз раҳаш биромад ё намедонам радар хато нишон дод ва масофара ин рафта дар ягон кӯҳ бигем ки бархӯрд, яъне ин чиза гуфта мешавад. азбас ки мо мебинем ки дар ягон кӯҳ ин чархбол бархӯрдагӣ нест, яъне ғалтидагӣ ҳаст, ин дигар шаку шубҳа бигем ки ин чизоро полни аз хати бигем ҳамон мегирем мепартоем. инҷа ягон шаку шубҳа нест ки ҳаво дар инҷа ягон айб надорад. дар бораи ғалтидани вертолёт агар вайрон шид гуфтагӣ тақдир диҳам, ина гуфтем ки ҳаволаш дар худи экспертҳо, яъне ҳамон месанҷидагиҳо аст, то куҷо ин чархбол бигем вайрон шид. ва чизи дигаре ки дар баъзан ҳолатҳо, на баъзан ҳолатҳо не, дар ҳама ҳолатҳо ҳама вақт бигем ки бар парвоз кардани самолёт, чархбол ва ғайра чизҳо, албатта ки тамоми ҳамон экипаж бигем ки парашют дорад. ин якмин чиз аст. дуюмин чизе ки яке аз ҳамон посбонҳое ки дар бари ҳамон президент, яъне дар ҳолати парвозҳо мешавад, инсоне ки яъне мутахассиси ҳамин соҳаи бигем ки парашют бигем парашют паридан аст. ва албатта дар ин хел ҳолат вақти дохил мешавад президентҳо, яъне ино ҷиҳоз карда мешаванд ба тамоми парашют ва инструктори ҳамин соҳа дар бари президент доим мешавад, ҳамчун муҳофиз, ҳамчун бигем инструктори ҳамин соҳа. дар ин хел ҳолат ҳадди ақал президента бигем ки чӣ кор мекунанд, мегиранд мепаранд, яъне ки намемонанд дар дурун. ин аввалин чизе аст. дуюмин чизе аст, ҳадди ақал бигем ки дохили вертолёт бояд ягон капсула, подушка безопасность капсулае ки бошад, ки дар хел ҳолат президента бикашанд дуруни ҳамон капсула ва бигем ҳамон чиз президент бигем ки зинда монад. яъне ки ин ҳамон ҷиҳозҳои бигем ки чархбол ё самолёте ки президент парвоз мекунад, ин бояд ба ин стандартҳо бояд ҷавоб, яъне ҷавобгӯ бояд бошад. президенти як кишвар ҳаст, бояд ин ҷиҳозҳо бояд дошта бошад. ва ҳама вақт бигем ки як гуфтам ки парашютисте ки ҳамон посбон ва мутахассиси ҳамин соҳаи бигем парвоз кардан аз парашют аз баландиҳо, дар як кас не, даже ду кас, се кас бояд дар хел ҳолат ҳамроҳи президент аммо аз посбонҳои ҳамин тахассуси парвози аз баландӣ доранд, бояд дар бари президент бошад. президент вақте дар ҳар ҷое ки омода мешавад, свор мешавад дар ҳамон чархболи худаш, дарҳол барӯ пӯшонда мешавад, яъне ин чизо бехатариш. ман намефаҳмам ки яъне чаро ин чизоро, ин бехатариҳоро пешбинӣ накардан
و بگیم که در پرزیدنت ایران آماده نکردن این چیزا. میفهمی نمیره در حالت غلطیدن از او بگیم 2000-3000 متر و در حال بگیم که همون 2-3 نفری که همون متخصص پاراشوت هستن پرزیدنت پاراشوت داره و میگیرن اون را بگیم که بیرون میکنن میپرتوین خودشونا وظیفه اونو بگیم که به خطر یعنی زنده به خطر به آسیب نگاه داشتنی نگاه داشتنی پرزیدنت است. چرا این چیزها نباید گفت؟ اگه سوال این دیگر همون در بگیم حکومت جمهوری اسلامی ایران داده میشه و که چرا این تجهیزات ها نباید، یعنی چرا کپسولا نداشت ورتالیاتون، چرا بگیم که همون متخصص ها نداشتن، پاراشوت نداشتن که مثال همون از بالا تا پایان میغلطه یک چند مینوت بگیم 10 مینوت 12 مینوت میغلطه. در این 10-12 مینوت خیلی فرصتی هست که بگیم که یک پرزیدنت نه در 2-3 پرزیدنت هم میتونی که به خطر کنی، یعنی بروری از این حالت از این سیتواسیا که تو که پرزیدنت بگیم که وفات نکنه. خلاصی سیمین شبهه و چهارمین شبهه‌ای که تمام همون ورتالیاتی که پرواز میکنه بگیم یک رئیس جمهور یک کشور است و تمام نمودی جی پی اس یعنی جهاز کرده میشود، هر یک میلیمتر سانتیمتری او در کجا هست بگیم که چیکار میکنن، یعنی جی پی اس بگیم گرفته میشه، یعنی همون میبینن و معین میکنن. حاضر این چیزا حتی که در عادی ترین چیزی مرسدس یا بی ام وی یا اودیویی که بگیم همون مدل های آخر است، یعنی همه خیلی جی پی اس ها قطعی جهاز کردگی هستن در کجایی که باشه او ماشین از جی پی اس بگیم که نشون میده که در کجا هست اون ماشین. حتی که یک ماشین عادی ترین دزدی میشه و جی پی اس نشون میده که او در کجا قرار داره. یعنی این همون بگیم که زمانه پیش رفتگی و فکر نکنم که ایران قفا موندگی بود. ایران هم یکی خیلی از کشورهای از ساحه بگیم که همون تکنولوژیا خیلی یک دولتی پیش رفته است. نه خود پرزیدنت ورتالیات پرزیدنت یعنی یک نصب کردگی نبود با یک جی پی اسی که او را 2 روز بکوان. میفهمی نمیرم 2 روز بکوان او را و بگیم که اون نصب کردگی نیست یک جی پی اس. این هم بگیم که یک چیز شبه آوری است که گویا که همون پرزیدنت تگیری هم در یک تراکتور ورتالیات سوار کردن که سالای بگیم که 50-60 سال پرزیدنت کردگی تراکتور برای این است که هیچ چی نداره، اما ای بارش چی داره که بندک داره میکشی زوادید میشه. گویا که فکر میکنی پرزیدنت در همه خیل چیزا بگیم بار کردن و روان کردن پرزیدنت، یعنی از نظر انسان واقعی همه خیل میتوه. من که حال کلانی همون وضعیت حال پیگیری کردگی نیستم از بس که بگیم کمتر کارو وزمین است و همون وقتی نشده است واقعی بگیم که یک بشینیم همین مسئله را خصوصا یک پیگیری کنیم، یک از همون ا تا یش بگیم که ببینیم و خلاصه خدمت برارم که این چیز ترکت است یا که بگیم که ترک نیست، یعنی که همین حالت شده است. من واقعا این چیز خیلی خوب پیگیری نکردم. من فکر دارم یک کمی سبکتر شود کارو. البته که چیزا ما پیگیری میکنم، تمام نقطه و تمام همون چیزاش پیگیری میکنم که تو کجا بگیم که این چیز یعنی ترک هست یا نیست بودگیشه براتون میگم البته نیخترشه. اما امروز تنها همون شک شبه هایی که همون بالای همین مسئله که آمدگی است، همون شک شبه ها بگیم که از من بود همون ها گفته ایستادم که واقعا من
шак карда истодам баъд аз замин як ғалтидани вертолёт аст. дар уҷа агар ҳамон навор ҳақиқат дошта боша, кадоме аз замин урам навор дора. агар ҳамон навор ҳақиқат дошта боша, воқеӣ ҳамон навор боша агар, ва бибинем каси дигар аз болои кӯҳ шиштагӣ, яъне ура навор дора ба ҳазур, ва одам метавонист ки занг бизана, бага ки мисол полиси Эрон ё дигар кас ки дар ҳамиҷа вертолёт суқут кард, марҳамат кунед, яъне аниқ дурӯз накова. ва ин навор биромад мисли ҳамон навори Данғараи Эмомалӣ Раҳмон шида истодааст. дар байни пустиня туристҳоро кишта мекишанд, бигем туристҳо кишта мешаванд, наворбардор навора мебарорад, чӣ хел кишта мешаванд туристҳо, аммо наворбардор номаълум то ҳанӯз. имрӯз ҳам ҳамин ҳолати аз болои кӯҳ кадоме навор дора, навор мебарояд, наворбардор номаълум, ва ё наворбардор занг зада бигем дар ҳамон полис намега ки дар ҳамиҷа чархбол бигем ки суқут кард я вертолёт ам хелас. ва дуюми чизе ки вақти вертолёт меғалта, агар ҳамон навор ҳақиқат боша, бозам такроран мегӯм ки агар ҳамон навор ҳақиқат боша, дар уҷа дида мешава ки на вертолёт, балки як самолёт ё ки беспилотник бигем хурдтарак метова аз навори вертолёт, аз ҳамон навигатсияи бигем ҳамон видеорегистратори вертолёт бигем ки метова, вақте бигем ки чарх зада ғалтидеста, як самолёти хурдакак ё кукрузни самолёт бошаву, ё ки бешак он беспилотник вори метова, ҳамон бигем ки майдак самолёти майдаҳак дар уҷа дар навор дида мешавад. дар уҷа агар аз ин хулосаҳо бибироем, яъне президенти Эрон бигем ки теракт шид, дигар ки даст дорад дар яъне ки бо кӯмаки ки шид ин кор. албатта ин кор бе кӯмаки худи бигем ки дохил бидагии инсонҳо, яъне ин кӯмак сурат гирифта наметавонад ин ҳолат. албатта ки 100% агар ин теракт боша, ин ҳамон аз дохили худи ҳамон боло пояҳо бигем, яъне ин чиз бигем ки дастгирӣ карда шид ва омода карда шид то ҳамин ҷо. шояд баъзе ҷоҳода саросима шиданд, баъзе чизҳо фуромад, набояд баъзе наворҳо меомад ё мебаромад. агар ҳамин ҳақиқат дошта боша, ина танҳо теракт гуфта мешавад, яъне террор гуфта мешавад. ин танҳо ҳамон дасте бигем ки баландпояҳо ки аз ҳамон дурун ҳастанд кӯмак карданд. агар ин террор аз хориҷ шида боша, яъне аз берун шида боша ин террор, пас дарун бисёр як кӯмаки хуб доданд ба уно барои берун, то ки ин теракт бигем ки амалӣ шавад. дигар дар ин масъала бигем ки айни ҳол ман шахсан ҳамин чизҳоро мушоҳида кардам. мегӯм зиёд надидам, ё 2 навор ё 3 наворе аз ҳамон воқеаҳое ки кӯтоҳ дар тикток бигем мушоҳида кардам. онам дароз набуд, балки ҳамон чанд секунд ҳамон наворе буд ки ҳамон масъалаҳо, ҳамон воқеаҳоро. ва ба ҳар ҳол садҳо савол бигем ки ба он спецслужбаи Эрон, ба дигар раҳбарони Эрон 100 саволи дигар бигем ки албатта ки беҷавоб фикр кунам мемонам. яъне ҳамон ҳеҷ набуданда ҳамон 2-3 саволе ки пештар гуфтам, яъне чаро дар бори
президент бигем ки президент ҷиҳоз карда нашида буд бо безопасност, яъне парашют, ё ин ки президент вертолёти президент парвоз мекард, яъне капсулаи безопасност, яъне ҷиҳоз карда нашида буд ки ба ӯ бигем ки як капсула дар дохили вертолёт бошад ки дар ҳолат президента бидуроранд, маҳкам кунанд ва бигем ки ӯ капсула агнопорни аст ва ғайра ҳаст. ӯ капсулам парашюти худшам дорад. Дар любой ҳолати авария бигем ки бояд автоматик президента дохта ӯ капсула берун карда мешавад, барои он ки ӯ капсула ягон чӣ намешавад. дар ов мезана, дар алов мезана, дар ҷангал мезана, дар чизе ки мезана, ӯ капсула бигем ки ҳамон кислороди худша дорад, достаточно дар дурунаш, бигем ки ҳамон чанд рӯз да бигем ки ҳавои тоза мета. ва ӯ капсула худашам хел бигем як GPS-и махсусе дорад ки дар ҳар минтақа будагӣ ӯра бигем ки пайдо мекунанд, дур намегзара, бигем зудтарин вақт, камтарин вақта ӯра пайдо мекунанд. хулас ина ҳамин саволҳо бигем ки ба ҳамон ба правители Эрон, бигем ба ҳамон дигар раҳбарону дигар служба безопасност мегӯям бо Русия ва бигем амнияти бехатари президент ва дар дигар инсонҳо ин савол мемонад. Ман намефаҳмам ки фикр накунем ки ин саволҳо ҷавоб дошта бошад ва бибироян бигӯянд ки ин саволи шумо ҷавобиш ина дошт ва я дошт, дигареро дошт, сеюмеро дошт, бигем парашют буд, мутахассис буд дар бараш бехатар карданда, ё ин ки дохили вертолёт ҷиҳози бигем ки ҳамон капсулаи бехатари президента дошт. албатта ки чизҳо надошт, яъне ино аз ин маълум мешавад, агар ки дар ин саволҳо ҷавоб набошад, президента верни смерт рой кардан худшон ба дасти худшон дар ҳамон хел шароите ки дар ҳолати чапашидани бигем ҳамон вертолёт чархбол бояд точно президент мемурд, яъне дар инҷа набояд президент зинда мемурд. ман фикр кунам ҳамин хел буд ва ба ҳамин расшод буд ин чизо ки бигем ки ҳамин шава баъд аз бигем ғалтидани вертолёт ни в ком случае бояд президент зинда намонад. дар инҷа оддӣ карда бигем, яъне террор кардани як президенти як кишвар, даст доштан аз дохили кишвар ё аз дигар чизҳо, ин хеле бигем ки хеле мусибати калон аст, яъне майда нест, воқеӣ хеле як мусибати калон аст ки ҳазорҳо саволҳо ҳаст, аммо бигем ки ҷавоб дар ин савол ёфтан хеле бигем мушкил ҳаст. хеле мушкил аст ки мо ҷавоб биёбем дар ин саволҳо. дӯстои азизам, ҳамватанои бениҳоят гиромӣ ва олиқадр, мегӯям ки ҳоли саволҳо ҳам бисёр ҳаст, аммо бигем ки ҳамон куллан ва то охир пайгирӣ накардам. агар ҷое ки шумо дидин, вақт доштен ин чизоро бештар пайгирӣ кардед, бештар назар карден ин чизоро, шумо метавонед ки боз дар зери ин навор фикр назарҳои худтона ва ё бигем ки ҳамон он наворҳое ки он чизҳое ки диден дар уҷа ҷое ки шумо шубҳа карден ки
این چیز نباید شوه، اما شید گفتگی شبهه ها برای شما پیدا میشه. البته بگیم البته شما بنویسین در زیر این نوار در کامنتش. و من هم که وقت شید بازم بگیم بیشتر پیگیری میکنم. انیخترش سراسیما نشیده بگیم که ما باید یعنی همون بیانیه بگیم رسمی خودی باید کشوری ایران باید ما داشته باشیم. باید گوش کنیم اول، یعنی همین سوال هایی که من موندم، همین شبه هایی که من دارم، در همین سوال و در همین شبه ها بگیم که خیلی همون کشور ایران یعنی چی جواب ها داره داره. شاید دارن جواب هایی که در این مسئله ها بگیم شاید خیلی کشور ایران گفتنی های داره که تا کجا همون بگیم چیزی پرزیدنت تا کجا بگیم به خطر بود تجهیزاتش، چرخبال پرزیدنت تا کجا بگیم به خطر بود و اینجا در خطاگی کی راه داد. چرخبال تا کجا تفتیش شده بود در همین مسئله به خطرش. یعنی که البته که این سوال هایی که داریم و هست، این سوال ها را بگیم پرتر شد وقتی از زبانی بگیم حکومتداران ایران وقتی که ما میشنویم، بعد از او باید بگیم که ما بعد در اون حالت ما میتونیم بگیم که تا کجا دروغ گفته ایستادن یا تا کجا حقیقت گفته ایستادن. عین حال ما نمیتونیم کسی را حاضر گناهگار کنیم در این مسئله، اما سوال ها داریم، شبهه ها داریم. بسیار انسان کوششی بگیم که یعنی سرجم بدن مردم فارس بود. میگم که بازم تکرارن شوم دیگر اهمیت نتی لایک برادری عزیز. انا بسیار کوشش میکرد که همون یک زمینه بگیم فارس زبانو را وسیع و کشادتر و دوستی را سختتر کنه. میگم که بازم تکرارم شود. بسیار یک کلمه خوبم در تاجیکستان گفته بود انسان، امنیتی تاجیکستان امنیتی ماست، پیشروی تاجیکستان پیشروی ماست و ما هم همچنان میگیم که پیشروی ایران پیشروی ماست، امنیت ایران امنیتی ماست، قوه ایران این قوه ماست، برای آنکه ما هم یک فارس زبان هستیم و کشورهای فارس زبانی هستیم. البته که درد یک این کشورهای بگیم فارس زبانی، البته که این دردی ما و شما هم هست. یعنی که نباید در این چیز ما باید بی‌طرف باشیم، باید ما و شما بگیم جمع شدن یاد بگیریم و ببینین که از همه مهمترین چیز چرا انسان ها نمیخواهند فارسا کشورهای فارسی یک شوند. دم در بین اینها مذهب و دین میدوزند. دم انسان های اگر پیدا شوند این مسئله را برطرف کرده بر اساس یک زبان، بر اساس فرهنگ، بیرون از دین، بیرون از مذهب، بر اساس زبان و بگیم فرهنگ، بر اساس تاریخ، یعنی بگیم که یک سرجم شوند، یک جایه شوند، کوشش کنند، این انسان ها را ترور میکنند. پس همین چیزایی هست که باید ما و شما را بیدار کنه که چرا دیگر کشورها یا دیگر انسان ها یا نمیدونم بعضی دین بازها و مذهب بازها نمیخواهند که مردم فارس یک جا شوند.
барои баъзеҳо Афғонистонро ба Паштунистон табдил кардан ин фоидааш калон аст. барои чӣ? Барое ки форс тақсим мешавад, ки ҳарчанд бигем агар бигирем забони худи паштуниам, яъне ин як забони иам форсӣ аст, аммо аҳамият битин гап задан бигира 80-90% калимаша бигем мефаҳмӣ. инам як забони форсӣ аст, ки як форсӣ забон мефаҳма аму калимаоша чӣ гуфта истодааст. баъзи ҷоша бале, баъзи ҷоша мо худмон дар як ватан зиндагӣ карда бигем баъзи калимаҳое бигем ки хуҷанда намефаҳмем, ё баъзи калимаҳое бигем дигар минтақаро намефаҳмем, ё баъзи калимаҳои кӯло ба дигар минтақа намефаҳма. ин чизе аст ки бигем ин табиист. имрӯз бибинем ки туркзабонҳо ба асоси намедонам забони туркӣ бовар кунен биёрен бишноненаш як қазоқа, як намедонам турка ё як чиза якдигариша ҳамоам 50-50 мефаҳманд. не ки асос дода истодан ки нами ду калима монанд боша ту турк ҳастӣ. тамом ба инами асос дода бигем як туран, як намедонам ба ном туран ба як чизе ба як пешравии бигем санг монда истодан, яъне ғишти ҳамун як бинои пешравиро монда истодан, асос дода истодан. аммо вақте ки мо мардуми форс мехоҳем ба як чизе ки асос бидем, дарҳол як лидер кишта мешава, дарҳол як инсони яъне ин чиза мехоҳа ӯ кишта мешава, дарҳоли хеле лидерҳо бигем нобуд карда мешава. барои ино фақат як лидерҳои бигем ки мисли Эмомалӣ Раҳмон ё мисли дигар инсонҳо дар кор аст ки намедонам барои кайфияти унҳо кор кунад. ӯ рӯзам дар баромади барномаи ҳақ ва ботили бародар Ашуров як бародар аз лаҳҷааш бигем лаҳҷаи суғдӣ буд. дига ма вақт надоштам дар омадан, агани ма як вақт медоштам ку як дар омаданӣ будам, як вақт тангӣ кард. дар омадааст мега ки урусҳо мегӯянд ки ҳеҷ вақт мо Тоҷикистонро ба касе наметем. чӣ Тоҷикистон аёчаи урусҳо мондагӣ аст ба касе наметад? Ки аст урус? Ки аст худаш? уҷа уран дора, уране ки уранша мо мегирем, ӯ уран дораву, нефт дораву, намедонам тилло дораву, ӯ рабт дора ба мардуми Тоҷикистон. мо задагӣ нестем урус пурусара ки меяд командоват мекунад, мора урус бояд раҳбар бимона дар сари Тоҷикимо. пас аз кадом истиқлолият шумо ҳарф мезанед, аз кадом забон ҳарф мезанед, аз кадом таърих ҳарф мезанед, дар ҳолате ки худтон незортона бикашед дар пеши урус бигӯед ки биё акай урус ай қафо бигзар я бисмилло кун. вақти дар пеши ма як уруси гапа гап зана, ма забонша меканам, дар дасташ метам. ту кисти ки ту управлят мекунӣ давлати мара? мефаҳмед намира? барои нами вақте ки мисли Раҳмоноввори предателҳо, мисли Раҳмоноввори миллаткашҳо пайдо мешаванд, иёра спонсорӣ мекунанд ки то ки ино миллата бикушанд, заиф кунанд миллата. набоша урус медонад ки миллат агар як ҳафта ба ихтиёри худ бимона, уруса пачинятса намекунад, мега биравса. искусственно мардума ғулом кардагӣ, ғуломи рус кардагӣ, кучаруви урус кардагӣ, инами Раҳмонов аст. барои ҳамин дӯстои азизам, ҳамватанои гиромӣ, ҳеҷ вақт дар ин масъалаҳо шумо духотон нашкана ки Раҳмонов ё ки намедонам урус чизе бихоҳад дар кишвари мо ҳамон мешавад. Не, урус чизе мехоҳад дар кишвари худаш мешавад, дар кишвари мо намешавад. мо чизе мехоҳем дар ӯ сарзамини мо мешавад, барое ки сарзамини мост.
фарқ надора агар 3 дона тоҷик ҳам бимонем, 3 дона тоҷикистони охирон агар дар намҷа бимонем, гуфти ҳамун гапо мо туф кардагем ба ҳамун ба мо роҳнишонтеву ба мо командоват кина. мо худмона командоват мекунем ва мо худмона бигем ки чӣ кор мекунем месозем. ва мо соҳибзамин ҳастем ва мо соҳибихтиёр ҳастем ва мо қатъи кадоме кие ки мефора ба намо дӯстӣ мекунем. албатта ки ин масъалае бигем ки ҳамун бисёр мазҳабӣ ҳам рол бозӣ мекунад, бисёр чиз масъалаи динӣ ҳам бисёр рол бозӣ мекунад ки ҳамин миллати форса ҷидо кардагӣ ҳамин худаш дину мазҳаб аст, дигар чизе инҳоро ҷидо кардагӣ нест. ҳамин дини мазҳаб ҳамин форса пора карда партофтагӣ ин дини мазҳаб аст. ин чиза ҳар яктатон прекрасно медонен, чотка медонен ва ҳар яктаите ки ҳамин эрониро қабул надорен хотири мазҳабш аст, барое ки ӯ шия аст. хел аст ҳар эроние ки шуморо қабул надора барое ки шумо суннӣ ҳастед. яъне шуморо дар дурунтон шуморо пора кардагӣ, форса пора кардагӣ, форса тақсим кардагӣ, тамаддуни форса, таърихи форса, тамоми чизи форса поймолу тит кардагӣ мазҳаб аст, ними дини мазҳаб аст. инро қабул кунед. мо ба ягон аснод ба якдигарӣ бигем ки дигари хеле кашокаш надорем. единственный кашокаш дини мазҳаб аст. ки ҳамун дини мазҳабе ки араб ахича пора карда натонист, не ки овад форса пора кард парто. Ама арабам пора кардаги айтити питан арабам. Он чизе ки аст. Халос. барои ҳамун бояд мо сари масъала бояд фикр кунем. бояд бишинем фикр кунем. Кадоми ҷаннат рафтанем бирен пешопеш. монен дар ин сарзамин одамо зиндагӣ кунанд. бояд ин чизаку мо конкретно тасмим бигирем дар болош. ҷаннат рафтани бира брачка. мон дар инҷа мо зиндагӣ мекунем. мефаҳме намира? бояд ин чиза мо тасмимша бигирем. бояд ин чизда мо нуқтагузорӣ кунем. конкрети бояд мо нуқтагузорӣ кунем. агар на мо ҳазорсолаҳо не садҳазорсолаҳои дигар вақте ки мо аз ҳамун хурдӣ гулака мегирем, мазҳабиш мекунем, диниш мекунем, и дигар бигем ки ояндаи ӯ бадбинӣ дариш, бадбинӣ даруш, бадбинӣ дариш, и мазҳаб аст, и салафӣ аст, и шанафӣ аст, и ҳамбалӣ аст, и шофиӣ аст, и шия аст, и сунӣ аст, и дигар ҳаме байни якдигаришон бигем ки кашокашо ино тамом намешавад. бояд мо ин чиза бигем конкрети нуқтагузорӣ кунем. бояд конкретно бигем ки нуқтагузорӣ кунем. вагарна мо худмонам дар дузахи дунё да зиндагӣ мекунем ва оянда наслҳомонам мо барои наслҳомон беғарз аз мазҳабу дин дигар чизе дода наметонем. реально дигар чизе додагӣ нестем ва наметонемам дода. вақте ки мо мехоҳем якчи ба як фарзанд битем, аю тараф мешинанд 4 та ишону мулло гуфти ҳамун гапо сар мекунанд дигар. вале як бародари дигар рӯза навора дар зери комментиш навиштааст ки марг ба фронти халқӣ. ман рости комментшо далид накардам. чаро ба як тараф марг мешавад? марг шава ба ҳардаш марг. моро ку воқеӣ а як тараф бигем хеле боиси фахр аст ҷавонои кулобда. бигем ман реально фахр мекунам, воқеӣ фахр мекунам ҷавонои кулоб. барои чӣ? барои ҷавонои кулоб феҳли занӣ надоранд. марг, ҷивона марг, бикшав, лаънат ба ту, инами хеле бигем ки ҳамун чизора надоранд, ҳамин одатҳоро надоранд. барои ҳамун ман фахр мекунам. заданӣ бошанд конкрет намезананд, на заданӣ бошанд хеле бигем миҷинг нестанд. ин ба як кас марг, ба як кас лаънат, гурсухтаву чаланат, и гапое аст ки гапои занакӣ аст. барои як мард ин чиз намезеба.
برای یک مرد این چیز واقعی نمیزیبه. بعد از اوی که تو مرگ به فرونت خلقی نوشتگی هستی، یعنی در اونجا مرگ به کلوبی ها نوشتگی، برای که فرونت خلقی مردمی کلوبه. تو به این کلمات یعنی نوشتگی هستی که مرگ به مردمی کلوب. این ما فرونت خلقی ریال. یکی بدین فرونت اسلامی، دیگریت بدین فرونت خلقی، دیگریت بدین فرونت فلانی. این فرونت کلمه بگیم که همون روسیه است. در اصل جبهه خلقی و جبهه بگیم اسلامی. یعنی فرونت یک جبهه میگن با تاجیکیش. مرگ به فرونت خلقی یعنی مرگ به کلوب گفته استادی خودت با این کلمات. حالی هم باز ما تکرارن میگم این کلمه را 10 باره ها گفتیم. ما مردم کلوب، ما فرزندای سرزمین ختلان هستیم. تا امروز داریم. من اگر در اصل بگیرم سنگک سفر قهرمانی ما است. یعقوب سلیم قهرمان است برای من. فیضعلی قهرمان است. لنگری قهرمان است. میفهمی نمیرم. نیکی خاطری اونه که اینا اگر از نگاه شما بگیریم، شما وارد فکر کنیم، اینا قهرمان هستن. خاطری اونه که اینا در دست تیر توفان گرفتن و از دست اینا بگیم که کسی برادرش گم کرد یا هموطنم، کسی پدرش گم کرد یا هموطنم. خاطری دیل همو دا سخت نرسه گفته ما این چیزو را بگیم که مردک بوری در همون بگیم قرچ میکنیم، در درونمون نمیبروریمش، در کوچه خب میکنیم میگردیم. اما شما در تمام جو لیدرتون درجده نمیکنین، زودروز میکنین، مرده رفته ایشته چند قشته ولی هم درجده نیش میکنین. مردک بوریده این نوشتگی آدم البته که از همون بگیم فرونت اسلامی بود، از نوشته جاتش فرونت اسلامی بود. شما تو حال دارین درجده نیش میکنین. یک بار فکر نمیکنین که از دست این فرونت شما چقدر جوانای بگیم چقدر مردم دیگر منطقه قتل شدن، کشتار شدن. حالی هم باید اگر شما دعوا از اسلام میکنین، دعوا از مسلمانی میکنین، مسلمانی میگن که دلی کس نرنجون سخت نرس دلی کس. هر باری که شما بیرقش هم میبردارین، هر باری که ما میبینیم واقعا هم ما صدها برادرایی که داشتیم گم کردیم، صدها خش تبارایی که داشتیم در اونجا گم کردیم. یعنی برای ما می چیز بگیم که نخیلی سیخ میزنن که باز ما هم زبانمون میگزیم، زبانمون میگزیم، میگیم خمیل یه روز نه یه روز عقلشون میدرومدگیست، یه روز نه یه روز عقلشون میدرومدگیست. نه که امروز تو حال دارین درجده نمیکنین، زودروز میکنین، نمیدونم قیدش میکنین، به هر پرازنیکش میکنین، نمیدونم جشن مرگ، جشن روز، جشن زودروز، جشن علم، هر روز دارین صورت میبردارین، پلاکت میبردارین، عکساشون. ما کو زبانمون میگزیم مردم کلوب. به هر حال میگیم بیا همین چیز تکرار نشوه، بیا همین چیز باینده نخیزه. یعنی همین چیز ما 100% زبانمون میگزیم در این مسئله ریال نه. روزی представить که ما در فوتبال کام بزنم سنگک سفرفه یعقوب و فیضعلی را لنگری را بزنم در فوتبال کام، گفتیم گپا صورتوش در کپکام بزنم. تو کنفرانسیای اوبسی را صورتوشون برداشتین در اومده، ما زبانمون گزیده میشدیم. خمیل یه روز نه عقلشون میدرومدگیست، میفهمیدگیست که همین چیز، همه عکس یک درد است که ما تیر کج بدوزه میروه در پیشانی کلوبی میزنه، که در کنده سینه کلوبی میروه میزنه. یعنی این چیزو یک درد است. او انسان یک ناتسیست بود، یک نفرتیست بود. همین چیز قبول کنه. خلاص یک دینیست بود، نمیدونم یا رادیکالیست بود. این چیز او زمانش بود، گذشت رفت. همین چیز قبول کنه. و بعد هم خیلی نوشتن ها هم خدوری کنیم یک کم ترک. نمیدونم شما، ما واقعا نمیفهمم که چه خیلی همون کلان های شما برای شما اجازت میته همین چیزا را نوشتنده، یا اینکه بگیم همین استیل دخون شما هست، در همون وجودتون شیشتگی هست، همین نمود رفتار کردن. نمیدونم و با همین رفتاراتون شما میخواین تغییرات و بگیم تغییراتی بگیم کشور میخواین. یکی از همون
санги калони пеши ҳамин мубориза ҳамин чиз аст. мефаҳмӣ намира? Ин ҳамин чиз аст ки то ҳол баъди ҳамун ҷанг ҷое да дидем ки сурати сангака бардошта бошад, ҷое да дидем ки дераждени сангака қайд кардаиста бошад, як кулобира дидем ҳамин кора кардаиста бошад. ин Раҳмонов нав 3-4 соли охир бигем зулм кард болои сари мардум, як бигем ки камтарак бигем шояд мардум аз Раҳмонов бигем як турид, як тарсид, як чиз шид. Не ки савол барои шумо, нами 10 соли бигем 8 соли охир ҳамин чиз шид, ҳамин зулмҳо шид. Не ки 8 соли пеш ё 10 соли пеш Раҳмонов чен як паша қадр надошт. оё халқи Кӯлоб наметонистанд ки бигем ҳамун қомандонҳо дигарро дераждени Сангак Сафарова қайд кунанд, рӯзи зодрӯзша қайд кунанд, намедонам як рӯзи дигарша қайд кунанд. фикр мекунед наметонистанд? Метонистанд. не ки ҳамун қадар ақле доштанд, медонистанд ки яъне чӣ қадар одамо гузаштагӣ аст, дар дилошон сахт нараса гуфта бигем чӣ кор мекарданд, ҳамин чиза намекарданд, воқеан намекарданд. не ки аз ҳамун рӯз то имрӯз дорен дераждениву намедонам зодрӯзу плакату сурат мебардорен. шумо фикр мекунед инқилоб мешавад ё мардуми Кӯлоб иҷозат мета шуморо ҳамун идеяи кӯҳнатон, ин нишонае ҳаст ки ҳамун идеологияи кӯҳнаи шумо аз сар рафтагӣ нест. бародарои бигем ки ҳизби наҳзати ислом, ин ҳамин нишонае ҳаст ки ҳамун идея ҳаст. гарчанд агар сад кастум брукам пӯшида бошед, гарчанд Европа ҳам омада бошед, гарчанд дар ҳар ҷо бошед, шумо тағйир карда натонистен идеятона. як ҳамун идеяи сиёситона тағйир карда натонистен. бояд ин чиза шумо тағйир битем. вақте ки диден тарафи дигар ин чиза таи хок кард, дигар берун набировард, бояд шумо ҳам таи хок кунед як сиёсати дигар, як замонавӣ, як бигем ки як каме бигем ки як не бигем ки агар мо дар асноди дин ҳастем дигар чиз наметонем. мо хай бисёр одамои чизоро шинавидем ки дигар мо тамоми зиндагимон дин аст, мо асноди дин аст, гарчанд мо агар демократия мегем, дигар чӣ мегем, не ки фикрҳои мо барои дин мубориза мебарем. яъне агар ин ақидаро дошта бошед, демократия бигем, мақсадтон дигар чиз боша, ин ҳамин чизое аст ки шуморо ҳамин то ҳол дора бигем ин ҳамин чизоро, нафратҳоро дар комментҳо менависед. марг ба фронти халқӣ, фронти халқи тариаст, фронти халқи тариаст. бача мо фарзандошон ҳастем. ҳозир мо бихезем ҳамин нафратҳоро барои зери комментҳои шумо бинависем. марг ба фалониву, марг ба фалониву, марг ба фистониву. чӣ кор мекунед шумо? Чӣ тасаввур мекунед хитонда? чӣ хеле эҳсос мекунед? шумо кулан мехезен душман мегӯен ки ин кора мекунам хелас. пас шумо душман ҳастен ин кора мекунед? ё ҳамун калону дигар бародарое ки ҳастем, ҳамуно камтарак намегирем пеши раи ҷавонотона ки бачата ин чӣ аст? барои нами ҳам аст ки бигем аксар мардуме ки бигем ҳамун хича мусалмон медонаву саблюдат дина намекуна, яъне ки ҳамун намозша мехона ва пай зиндагиш аст, ҳамун бигем ҳамун инсонҳо қабул карда наметавонанд ин чиза. ҳоле ҳам доранд, хонаводаҳо то ҳол доранд. мисол мегирем, яке ҳамсояи мо ҳаст, муаллими ман, то ҳол фарзандша мековад, яъне фарзандиш рафтагӣ то ҳол бигем ки агар бовар накунед, набирен пирсем, муаллими Қарахонов мегуфтанд, Қорохонов муаллим меган, қалғай Қорохон муаллим меган, то ҳозир бачаша мекова. бачаш ҳамсинфи худораматия кайма буд, ҳарчун да як парта шиштагӣ буданд, ҳарчун як мактаб хондагӣ халос кардагӣ. инуро ҳарчуна ҷанг як бора бурданд ки 16 сола буданд. дигар ҳам хеле замон буд. 16 сола бачае ки айхона биромад рафт, то ҳол дора бигем ки ин агар ҳозир боша, агар қариб 50 медиромад, да 48-49 сола мардак мешид. 49 медиромад, ҳозир агар мебуд 49 да медиромад. то ҳол дора бигем ки падару модараш мекова. вақти ҳар боре ки сурати ӯро мебина, ман шумо да бигӯм як чиза фаромӯш накунед,
ҳар боре ки шумо сурати пешвотона мебардорем, бовар кунед ки оилавӣ намо гирия мекунад, оилавӣ нафрат мегӯяд. шумо представед кунед ки ҳамон маҳаллае ки ҳамон муаллима мешиноса эътироф мекунад, эҳтиром мекунад, қабул дорад? Не. барои ҳамон аз чизо худдорӣ кунед. тем более нафратҳое ки дорен дар зери комментҳо менависен. ман намедонам то куҷои инсонҳо аз шумо ҳастанд, то куҷо дар зери ҳимояи шумо аст, то куҷои инсонҳоро шумо мешиносед. албатта ки агар бишиносем пеши раҳшона бигирем, пеши раҳшона бигирем, хубтар мешавад. ки мисол гирем ам хел комментҳо мекунам. ман ҳар як кулобиро фронти халқӣ медонам. шахсан ҳар як мардуми хатлона ман фронти халқӣ медонам. яъне аз нигоҳи ман хел аст. барое ки аз оилае набуд ки дар фронти халқӣ бигем ки набошад. яъне ҳамон ҷабҳаҳои бигем ки ёқуб, файзалӣ, сангалӣ, бигем дигар сангак, дигар ошта бигем боби сангак ва дигар ошта ки чиз набошад. мефаҳмед? так что нам боби сангак ҳам хеле бигем ширам дошт ва бигем ки не боби сангаки дигартона на хеле ширам дорад. так что боби маст, бигем ма эҳтиромаш дорам, эътирофаш дорам. чизе бад набад бигем дигар ин иштибоҳе ки сангак оварда, дигаре оварда, фалоне оварда, дигариш оварда, ин афсонаҳоро як тараф монем. ана реал бигем кулли ҳамин миллат худаш ҳамида гунаҳгор аст. ҳар як тамон гунаҳгор ҳастем. дар ҳамин чиз ва шояд ҷое ки мо худмонам амира ту ҳамин ҷаро маҷбур кардем овардем. воқеӣ чизое ки ҳаст, ира бояд мо шумо қабул кунем. бисёр чизое ҳаст ки мо ҳоле гуфтато наметавонам барои шумо дар инҷа. бисёр чизое ҳаст дар масъалаи худи Эмомалӣ ва дар масъалаи ҳар як соли Эмомалӣ дар куҷоҳо чиҳо гузашт, чӣ хел шид ва он пулҳое ки аз хориҷ меомад чанд дар чанд тақсим мешид. воқеан на танҳо вазифа бигем 70% тақсим буд, ира иқрор шавем пулҳое ки аз хориҷ меомадам 70% тақсим буд. вақте ки тамоми гирду атрофи шумо хистан давидан рафтан вазифагирӣ пеши Эмомалӣ Раҳмон, яъне айби ки буд. ҳамин чизоро биён як дурусттар фикр кунем. чем аз амун кашокаше, чем аз амун матра бугу, мутмара бугу, ё ира бага, фалонира бага ва бигем гапи чапа бигем ки ҳамидаем бародарои азиз. хуб бародарои азизам ва бародаре ки дар инҷа бигем бозам минтақагароӣ ва миллатпарастӣ, мазҳабпараст, мо бисёр дорем. миллатпараст, динпараст, мазҳабпараст, минтақапараст, кӯчапараст, қишлоқпараст, авлодпараст. бо мо мехезем Раҳмонов ва мегем ки Раҳмонов ҳамаи Тоҷикистонро дар дасти дангарагиё додан. ин табиат дар дасти ҳамаи мо будааст. мефаҳмӣ намира? яъне ки ин чизе ки аст, ин табиати ҳамаи мо аст. агар ки мо то аз ҳамин чизо набироем, аз мазҳабпарастӣ, аз динпарастӣ, миллатпарастӣ, минтақапарастӣ, аз ҳамин чизо агар мо набироем, мо нихрена одам намешем. ва ин одамое ки мо дорем, ман реал намегӯям, ино ҳамин чизе ки аст ҳамин хел меравад. фақат агар Тоҷикистон ба умеде ки боша ки яъне оянда тағйир биёбад, агар мо поколениҳои ояндара аз ҳамин хел менталитета, аз ҳамин хел бигем ки
ақидаҳо дуртар биқапем, растаяне биқапем, ва як фикри тоза қати калон шаванд, шояд и чиз шаванд. Не агар бигирему бигем ки то бачата қамчин шаб кунӣ ки бихед инаи кора ку кора ки нейра бикӣ нейра бикӣ дар ҷои кӯдако шиштагӣ миллатбозӣ ва динбозӣ ва мазҳаббозӣ кунӣ ва кӯдака бари дая пеши хери вознайт я домила бимонӣ ки ӯ домила намедонам я радикалӣ боша, як мазҳабпараст боша, як намедонам як чиз боша, бигирам гулакамта тарбия кунад, дар дастат биспора. хулас мо воқеан то чанд Раҳмонов ҳамин зулмам карда истодааст, қатли кушторам карда истодааст. ҳар ҳамаи чизе ки мо ҳаст мебинем, мо ба ҷои тарафи як озодӣ я демократӣ я пешравӣ рушд кунем, аз нигоҳи ман нигоҳ карда меистам, мо баръакс тарафи ҳамон бигем ки ҳамон Афғонистон рафта истодем. яъне Раҳмонов дамбара ба дараҷае задаст омадааст ва на да мардум фаҳмонда метавонад. ва ман намефаҳмам, ира ман ошкор бугум, шояд и тарафам у тарафам хафа шавад. И калимаро агар бугум барои ҳамо короче калимаро барои хитон мемонам ки чӣ хеле мефаҳменам. Раҳмонов ҳам хеловардагӣ аст ки мисли ҳамо СССР чӣ кор кард, СССР дина маҳдуд кард. дар як майдон рехтан бовар ки тамоми инсон омадан ку як гуфтан не бача мо мусулмонем, як калимаи динӣ қатӣ кадоми майдон намебирояд, занаш талоқ мешавад, хонаш ҳаром мешавад, аммо хестан омадан. имрӯз ҳам қадар маҳдуд карда истодааст, ҳам қадар дамба зада истодааст ки ҳамон айнан ҳамон чизи СССР шида истодааст, балки аз ӯ баъд мо агар як тағйирот биёвем, аз Афғонистон бадтар мешем мерем. Да ҳамин ҳолат аз нигоҳи ман, ҳамчун як таҳлилҳое ки мекунам худам, просто нигоҳ мекунам, меистам, мо аз Афғонистон мегзарем мерем. Афғонистон дар пеши мо мисли Америка мешавад, як давлати демократӣ мешавад. баъд афғоно мегӯянд ки мехоҳед мисли тоҷико бошед. Не, баъд мегӯянд ки биё ҳамин зиндагимона кадам мегирем. яъне то ҳамин дараҷа омадем. медонем барои чӣ? барои он ки вақте мебинӣ ки меравад ҷавон Россия кор кунӣ, дар Россия милиса азобш метад, дига кор дар Тоҷикистон исту 2 секунда метавонад ки бигиранашуро баранд дар як ҷо террорист тайёр кунад. медонем 2 рӯз да ҷавон тирма мешинад, дар дуруни тирма одам доранд, ҳам хеле вербават мекунанд, мебирояд, ай тирма мебирояд, рост меравад, бигем ки ҳамон тарафи бигем ҳамон тарафҳои гармӣ. мефаҳмед? яъне ин чиз аст. мо наметавонем, мо дар ҳамон Раҳмонов фақат дигар ҳамин нишонаи шаме аст ки ба ҳамон нӯки тиру туфан короче омада истодааст. халос. нӯки тиру туфан надора, пропаганда надора, мисол бигем телевизионош кор карда наметавона, мутахассисои соҳа надора, дар ҳамин масъала бигем бо мардум бигем чӣ кина гап зана. аз ин тараф намедонам Раҳмонов омад дигар то румоли сари зана, то эзори зана, то прическаи марда, то риши марда, дигар нами тамоми чизако ин Раҳмонов худаш намедонад чӣ кор карда истодааст. реально худаш намедонад ки оқибати ин кор чӣ мешавад. оқибати ин кор баъд аз тағйирот шидан, бовар кунед, Афғонистон дигар дар пеши мо яке аз давлатҳои демократӣ ҳисоб мешавад. ман ин чиза реал намегӯям. барое ки вақте ки инсон барои худаш як манбаи ҳаёт надора ва 2 секунда бигем як рӯз 2 рӯз да як гулака мегиранд, ай тирма ҳазорҳо аз тирма биромадагиро ай тирма вербават карда, бигем ки баъди тирма рафтагӣ ҳастанд дигар ҷода. реал. як рӯз як рафиқам доштем дар зиндони Россия. як рӯз гап задем, хатиш аку замон бигем ҳамон пештар буд,
дар Қазоқистон будам як 10 сол пеш. рӯз то рӯз мара насиҳати динӣ кардани шидда вақти гап мезадам қатиш дига кай ки занг занам мара насиҳати динӣ мекард. Ман мегуфтам бародар дар зиндони кун табиҷиқ ҳамо ки мо хато кардем ин ҳамиҷо омадем ин дунё дурӯғ будааст ин дунёи тарӣ будааст ин дунё тарӣ будааст ин дунёи тарӣ будааст бисёр бигем баъд бисёр мисолҳо меовард мада як рӯз як мисоле ровард барои ма ки агар дар як чиқри ғалтидеста бошӣ му чиқри даи я санга қапидагӣ я мор аст дар таҳт аждаҳор аст дар уҷан алов аст исусе ту чӣ кор мекунӣ инам хеле як мисолҳо овард ман гуфтам дар чиқри фалониё чат мековӣ дар чиқри тра кӣ мегадам чиқри пеши аждаҳоро ову мор бара ин чӣ мисол аст чӣ овардеси ту болои сари ман инаме хеле бигем ки мисолҳову қиёмату дигар чизо мардума мебаранд нам хеле ҷойҳода хулас бигем ки воқеан агар ки ман намебудам ман фикр кунам ки ӯ ҷавон баъд аз биромадан ҳамуҷа рост полни чемоданош тайёр буд мерафт дигар тараф аз як бало биромада ба балои дигар хича гирифтор мекард. Ман фикр кунам оли боша худаш агар ин навора шинавидамона тасдиқ мекунам. Ба тамоме бигем ки ҳамон зангои телефон дигар қатиш ҳамон дигар дӯст буд. Ба ақорат ҳам гап мезадам, ба гуногун приколҳо ҳам гап мезадам, ба гуногун гапҳо ҳам гап мезадам ки эй ахмақ гуфта мефаҳмондамаш. Хулас ба баробари ӯ будагӣ чандтош биромадан рафтан бигем ҳамон тарафҳои дигар. Барои ҳамон дӯстои азизам ва Эмомалӣ Раҳмон агар ки худат бигем ҳамон масъалара яъне ки агар тоҷикора бимонӣ ки зиндонӣ шидана дар зиндони Россия бимонанд ва аз ӯ умедта бикан дигар. Барои чӣ? Барое ки ман шахсан як чизеро маълумот дорам ки ҳамон одамҳои бигем ҳамон вербоват мекардагӣ инсонҳо худошон меянд махсус ҷиноят мекунанд ба гуногун ҷиноятҳо дар зиндонҳои Россия мераванд бигем ки мешинанд ӯ дар оилаку аҳли оилаҳошон ҳамаш вазифаи ӯ аз зиндон вербоват кардан. Барои чӣ? Барое ки инсоне ки самон дар тангӣ мемонад дар лубои чӣ бовар мекунад. барои ҳамун махсус дохили зиндонҳои Россияда бигем ҳамин чизҳоро зиёд роӣ кардагӣ ҳастанд. Агар ӯ тоҷике ки дар зиндон зад ва ӯро дарҳол бигем ба зиндони Тоҷикистон ё дигар ҷо перевод накардем ва донен ки дигар аз Россия ӯ инсон аз зиндон биромад дигар меравад дигар тараф. Ман ин чиза 100% чӣ мекунам ва чизо гарантия метавонам ва маълумотош ҳам дорем ин чизоро ки чӣ қадар бигем ҳам масъалада зиёд ҳастанд дар ҳамон дурум. Ин масъала худаш як масъалаи мавзӯи алоҳида ҳаст. мегӯм ку як пивазан як бигем бачаи кӯчагард як бачаи намехеле бигем ки полни дунявӣ ҳамн як 3 сол 4 солда дар ҳамон зиндон 4 сол ворида таи 3 сол чанд мода полни биромад ку одаморо дигар прямои амри маъруф мекард. хел то инами дараҷа омада расидда бигем. Барои ҳамон бигем представит кунем ки камерода чанд каси мешинанд ва чӣ хел бигем ки ӯро тайёр мекунанд. Ҳамон одамое ки дар дигар кишварҳое ки рафтан кишварҳои гарм ҳамаи ҳамро бибинед ҳамаш дар Россия дар зиндон шидагиянд қариб 90% дар Россия 1 сол 2 сол 3 сол ба гуногун чизо ё бигем ки 6 моҳ 8 моҳ ҳамон бигем ки ҳамон ҷойҳода шиштагӣ ҳастанд. аз ҳамин лиҳоз бигем дар СИЗО дар зиндон ва аз ҳамуҷо бигем ҳамин масъалаҳода ғалтидагӣ ҳастанд ки мегам мо дигар на диди урусҳоро диди кофирҳоро чӣ кор мекунанд. мо бояд и кофирҳоро бояд мо ҷамъ шавем бизанем ҷавоно бисёранд давай ман роид мекунам ҷа ништиякаям ҳамин гапҳоро
بگیم که چی میکنن از اونجا وعده های بگیم که بسیار وعده ها میتن و میکنن نمیکنن. دیگر دوستای عزیزم درود و پدرود های دیگر بگیم. سلامت سربلند باشید. فکر نظراتون رو زیر کامنت بنویسید. دیگر ما گفته بودم امروز تنها تو همون موضوعی همون شک و شبهه های همون چیزی ورتالیات پرزیدنت ایران صحبت میکنم. باز بگیم صحبت ها رفت این طرف دیگه وقت که بود گپ زدن گرفتیم خطش مینه 1 ساعت وقت قیمت شما را گرفتم. سلامت باشید دوستای عزیزم. بار دیگر درود تو با پدرود های دیگر.